باری новинка омадаи тамошобино санга бинед чӣ хушрӯзадаги и ва яй тамошобино шарфи Прада материалаш Прада беҳад хушрӯ ози дигар нусхаи сангам аст нишонтон метим нигоҳ кунед як тарафаш сангча дорад аз як тарафаш не ина бинед чӣ хушрӯ фасон нархаш бошад 60 сомон касе дута мегира аз дута боло доставка меша 60 сомонӣ мана нигоҳ кунед чӣ хушрӯчаян 60 сомон беҳад фасон ина вайшам астаи нусхаи сангшам ина расветкоша биненда чӣ хеле ай беҳад расветкои хушрӯай ай кадом нусхаи санг дар кораи то на чӣ ранге дар кораи марамат муроҷиат кунед дар равакак шумода бурда доставка мекунанд беҳад хушрӯай ина фақат доставка доранд тамошобино мана ози ма яктаи дигаршам кушода шумода нишон метам ай нусхаи дигараш биненда ин материал ҳеҷ намеша сардаям хушрӯ меиста марамат ина бинен санго ҳамаш сангои Сваровски тамошобино беҳтарин модел ира бинен ина иша кушодагиша биненда ин нусхаша иша манам хушрӯай беҳад фасонай сангои тоза Сваровски материали хушрӯ мана интихоб кунен дар равакак бурда шумода доставка мекунанд чӣ ранге дар кораи нависен